Мунтахаби наврасони то 17-солаи Тоҷикистон бозии сеюми худро дар марҳилаи гурӯҳии ҷоми ҷаҳон 2019 бар муқобили тими миллии наврасони Аргентина баргузор намуд. Набарди тимҳо пуршиддат сурат гирифта, бо ҳисоби 3-1 ба суди аргентиниҳо хотима ёфт. ҳисобро дар дақиқаи 38-ум Франко Ороско боз намуд. Дар дақиқаи 78-уми қисми дуюми дидор ин футболбози аргентинӣ як маротибаи дигар дарвозаи Шорух Қирғизбоевро рахна сохта, ба номаш дубл сабт кард. Дар дақиқаи 81-ум наврасони мунтахаби Аргентина қоидаи бозиро вайрон намуданд, ки дар натиҷа довар зарбаи ҷаримавии 11 метра таъин намуд. Онро Рустам Соиров бо муваффақият вориди дарвозаи ҳарифон сохт. Дар нафасҳои охири майдондори ҳамлагар Матиас Эммануэл Годой голи сеюми дастаашро марбути номи худ кард. Ҳарчанд футболбозони тоҷик имкониятҳои зиёди голзанӣ доштанд, аммо онҳоро истифода бурда натавонистанд ва ҳамин тавр бозӣ ба анҷом расид. бозии дигари ин гурӯҳ миёни мунтахабҳои Камеруну Испания бо ҳисоби 2-0 ба нафъи тими наврасони Испания хотима ёфт. ҳамин тавр мунтахабҳои Испания ва Аргентина аз зинаҳои якуму дуюм ба марҳилаи ҳаштякниҳоии мусобиқот роҳхат пайдо намуданд. Барои футболбозони тоҷик бошад ҷоми ҷаҳон 2019 хотима ёфт. мо динам шахсан машқҳои таъмин гузаронда будем, он хатое ки мо карда будем дастаи Испания хати имрӯзи хатоё набуданд, имрӯз хатои камтар дигар хел буданд. Хай мо бачаҳо хеле таҷрибаи нағз гирифтанд барои ояндаи дигара. Чанд қивае доштем, чи надошт бачаҳо мара нишон доданд дар ин бозӣ, охирон бозӣ. Он футболбозоне ки аз ҳайати эҳтиётӣ баромаданд, онҳо кӯмак карда натавонистанд дар рӯз? Хай кам, кӯмак сахт нарасонданд, натонистанд. Он тактика ки мо Камерун хати карда будем, и дасто хати мо наметонистем тактика карда, балки таҷрибаи дастаи тими Аргентина барқават хиваш бисёри баде, сахтанд. Хеле ки шумо шоҳидед, мо дар ин бозӣ хеле бозӣ хуб нишон додем, аммо ба мо камтар охирон момент нарасид, яъне охирон тӯпи дар корӣ нарасид ва мо моментҳои худро истифода набурдем. Ва мо хеле ғамгинем аз ин ки барои ҳамин мусобиқаро тарк намудем. Мо хеле аз ин бозӣ кардагии худ розӣ нестем. Хуб, агар дар гурӯҳҳои дигар мешудем, имкони баромадан аз онҳо буд, гурӯҳи мо бисёр мушкил аст. Аз ҳамин сабаб? Не, ин футбол аст. Мақсад насиб мо дар ҳамин чиз набуда, футбол аст. Вақте дар дигар гурӯҳ мебаромадем, ин гурӯҳ падам мешуд, баромадан мешуд, бозии мо хуб буд, аммо мо дар ҳамин голҳои сар додамон ёрӣ надод.